ассалому алайкум бонувони азиз, занҳои меҳрубон, ҳамаи шуморо ба ширкати Faberlic ба кор даъват мекунам. бениҳоят ширкати зурай дӯстони азиз, ширкате ҳаст ки 25 сол фаъолият кардагиай, ҳама муваффақ шудагиай. шумо ҳам метонед. бисёрии занҳои мо муваффақ шуданд. кадоме ки мехоҳад желания ҳастай хостае ки пеш рава, зиндагиш дигаргун шава, ҳаракат кардестай ва ё пеш мераванд ва метонанд муваффақ шаванд. шумо ҳам метонед. ягон қинӣ надорад дӯстони азизи ман. ҳамин номерои рӯи экран да нисода нависен, ҳамаша барои шумо мефаҳмона, осон содда када барои шумо обучения мегзара. ягон платни нестай ки шумо битарсен нависен, бо ки маъқул нашуд хай намекунен, лекин ки шумо да маъқул мешава. ҳамаи чизое ки дора скидка қатъи мегирен. беҳтарин тӯҳфаҳо барои шумо аз тарафи компания дода мешавад. бонус, маош, ҳоли иёша нагуфта, беҳад шумо хурсанд мешавед. дӯстони азизи ман, нависен, бетараф набошен, кора шурӯъ кунен. боз занҳои мо ҳама зиндагии худро дигаргун мекунанд. ино бо канал кушодагиянд, канали влогай дӯстони азиз. силкаша дар комментария закрепит мекунам бо ҳамроҳи номерошон. каналшон дроен, обуна шавен аз номи канали ма. беҳад хурсанд мешаванд. дастгирӣ кардан беҳад хуб аз занҳои худмона. барои ҳамо бетараф набошен азизони ма. подписатсия кунен да каналаш, дастгирӣ кунен, кора шурӯъ кунен. беҳад кори нағзай. ҳамаи занҳо ҳози ҳамин кора кардестиянд. саломат бошен, бо мо бошен. ассалому алайкум подписчикои азизи ма. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ боша. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. имрӯз тарзи тайёр намудани корзинка, песочни корзинка барои шумо пешниҳод мекунам. 6 дона зардии тухме ки аз меренги ва рулет мондагӣ ба дар холодильник. ман гуфта будам ки ягон чори тайёр карда барои шумо нишон медиҳам. имрӯз ман барои шумо тарзи тайёр намудани беҳад болаззати ҳамин корзинкаро нишон медиҳам. чанд намудаш дар канали ма ҳастае. ана дӯстони азиз, ба мо лозима 250 грамм маргарин дар ҳарорати хона мулоим шуда боша, бо кор осон мешава. 500 грамм ҳозирашда ма гирифтам орд. бо даркор шуд, бо ҳамроҳ мекунам. маргарина умочак бори мешӯрем, хамир амахел ордак бори мешавад. баъд ҳамроҳ мекунем разрыхлитель. баъд пасон зарди тухм 6 дона, 1 қошуқ крахмал, 6 қошуқ шакар. вақти шакара мешӯрем, об мешава. шумо ягон чӣ хавотир нашавен. агар хоҳем бо сахарни пудра ҳамроҳ кунен, лекин ман шакар мекунам, об меша. нағза ягон мушкилӣ, ягон ҷои қинӣ надора. бехавотир тайёр мекунем. крахмал барои чӣ дар кора дӯстони азизи ма? крахмал песочни тестара беҳад хушрӯъ мекуна. песочниро ҳам резонак мекуна, ҳам мулоими резонак мекуна. беҳад нағз мешава. баъд охирда михел 1 қошуқ равғани алейна ҳамроҳ карда, баъди хамира сахт кардан, тамом ҳамақа маҳсулот мераванд. 1 пачка разрыхлители 10 грамма истифода барен. калони бад набоша. хамирмон беҳад хамири песочни мулоими хушрӯъ мебиёя. орда мебинем хмон аз дастмон ки хамири ҷудо шуд, бас мекунем. баъд дар холодильник 1 соат мемонем. баъде ки 1 соат питатсия мекуна, дам мегира, рӯ мегира ҳамин хамир, бо беҳад хамири песочни хушрӯъ мебиёя баъди холодильник. манам хел дӯстони азизи ма мепечонем, мемонемша. ман гирифтам аз холодильник, анам хел шарикча карда туғри мекунам. бисёри бад нагирен, ғавси бад нашава ки хамир дам мекуна. мобайноша ба вилка 1-2 бор сурохӣ кунед. ҷадамада навор наомадай, сурохӣ кунед мобайнша. агар накунен, кам тарак абъём метия, бо дамак меша мобайнаш. баъд дӯстони азизи ман хамирш беҳад хамири нағза тезда аз ҳамин қолабо ҷудо мешава. баъд 3 дона тухмқатиам мешава. асосан рецепташ ҳамин корзинкара песочнира
3 дона тухмқати зарди тухмқати мекунем, 3 дона сафедиша барои ҳамун креми белкови заварнои крем. ду се намуд заварнои ҳастае дар канали ма бо белкови крем кардагиам. Ба наздикӣ 1 моҳ пешам карда будам. Кадоме ки белкови крем хоҳед, ма силкаша вай мекунам. Дар описании закрепид мекунам, белкови крем қатъиян тамошо кунед. Вай рошан беҳад креми осонай, крем кофта намегардед. Ягон вақт крем дар кор нест, аз сафеди тухм тайёр мекунед. Дар ҳарорати 200 градус мемонем, тезда мепазад, 10-15 дақиқада мепазад. Ана михел дӯстони азизи ма, имрӯз ма ҳами корзинкара бо креми випак. Випаки ма крем задагӣ бисёр задагӣ будам. Дар холодильник мемонем, баъди заданашам ҳичи намешава. Випак оз ма суратша дар экран мемонам, бинед кадом крема мегум. Пас тайни ма сливки випак мехарам. Беҳад креми нағзай бо сгушёни молоко ба миксер мезанем. Ана михел сахта ки хушрӯ меша, бо маззашам аҷоиб ба маззаҳай. Дар Россия бисёрай випак дар ҳамаи ҷош фурӯхта мешавад. Дар Қазоқистон ҳастай, дар Тоҷикистон випак нестай, крем шанти ҳастай ва дигар намудо кремо ҳастай. Именно випак ман надидам. Хай бо оварда бошам бо хуб. Бо мева ороиш метиҳем дӯстони азиз. Чӣ намуд мевае ки дошта бошед, шумо метонед ороиш диҳед. Агар ки крем надошта бошед, шумо белкови заварной кунед. Ма силкаш аз описанида мемонам. Описаниеро бисёриҳо мепурсанд дар куҷоҳай. Описани вақте ки ҳамун номи видеоро шумо тамошо кардестен, ба поёнтараш бо подписатсия навистагӣ, ҳамҷода ешо навистагӣ. Ешоро меҷиқен, поён рафтан мегирӣ, ҳамҷа рецепти ҳами пичони тор чизе ки ҳаста ҳамаш навистагӣ. Ҳамҷода менависем ки рецепт корзинка. Силка мемонам ютуб кабутакаи хел навистагӣ. Даромада бинен ҳами рецепти пешинашай. Ана иҷода ма бо як борига такрор мекунам, 6 дона тухм кардам. Шумо да муҳим нест 6 дона тухма зардиша кунед, 3 дона кунед басай. Ана михел камтар ороиша бо табдили хитом мекунед дӯстони азиз. Камтар ҳами мевақати ма хостам бо киви ва аплисин кунам. ҳами мевоҳое ки ҳози зимистонда бисёрай. Агар ки вақте ки гармӣ шуд бо мевоҳои клубника, малина боша, шумо метонед бо ваё ороиш диҳед. Ҳеч ки набоша, ҳами хелам аҷоиб хушрӯай. Бе ҳичирам хушрӯай. Хай чӣ хеле ки бо шумо да маъқул бошад дӯстони азизи ма, и ба хотири шумоай. Ҳама меҳнато шумо фақат дастгирӣ кунед. Саломат бошед ки ҳамроҳи мо ҳастед. Саломат бошед дӯстони азизи ма ки шумо комментариҳои беҳад хуб менависед. Комментариҳои нағз менависед ки беҳад дӯстони хуби ма дар комментария менависанд. Ҳаматон барои ма ранги апа ва хоҳар шудагем. Бисёриҳотонам мешиносам дар личка бо менависед. ҳаматона дӯст медорам аз барои Аллоҳ. ҳамеша худованд нигаҳбонтон бошад. عليك بالتأني وأعط دون مني وسر نحو الثريا بسير مطمئن. لا لن تنال فوزا وعزا بالتمني فلا تكن كسولا ولا تقل لو أني. عليك بالتأني وأعط دون مني وسر نحو الثريا بسير مطمئن. لا لن تنال فوزا وعزا بالتمني فلا تكن كسولا ولا تقل لو أني.
баргои карам, пӯстош кап. Якта мегирем хушро нашикаста. Вақте мулоим шава, амхи хушро мегириша. Иҷода зирбакша ма сар кардам. Каме равған, пиёза андохтам, жарид кардам. Камта таф метиҳем. Баъде ки таф хӯрд, баъд сабзӣ аз тиёрка мегзаронем. Аз тиёрка мегзаронем, сабзирам таф метиҳем. Намакша хай бо таъби дили худтон. Ман хай медонам ки намак чанд қадар кора дар ҳамон хӯрока. Ман ба чайни дили худам меандозам. Ана баъд иҷада картошкара, баъди сабзӣ, баъд болгарӣ доштам, болгари замороженный дорум. Болгарӣ ҳамроҳ кардам. Томат як қошуқ ҳамроҳ мекунем. Баъд охирда як қошуқи дигар ҳамин дар зирбакаш орд ҳамроҳ мекунем. Мекобему об, ним литр об меандозем. Бисёре баъд намедозем, дӯстони азизи ман. Ҳамин об 10 минут меҷӯша, 8-10 минут меҷӯша. Баъд голубсиҳое ки бо карам печондагием дар дарунаш меандозем. Ҳозир иҷода ман фарша тайёр дорам. Гӯшт бо ҳамроҳи пиёз, пиёза реза мекунем майда, гӯшт ва пиёз ҳамроҳ мекунем. Беҳад фарши болаззат мешава. Бринҷам ҳамроҳ мекунем. Бринҷ 15 минут дар оби гарм буд. Уже хеле бринҷо донош калон шудагиай. Баъд иҷода приправаҳоро боз ҳамроҳ мекунем. Приправа мурч, зира, камтар ғураи гашнич. Чанд намуд приправа ҳамроҳ мекунам. Ами 3 намуд мешава бо намак. Беҳад болаззат мебиёяд. Қай тарзи тайёр намудану печонданаш осон аст. Ман фаромӯш кардам ки видеоро гирён кунам вақти печонданаш. Ҳаминҷаш фаромӯш шудааст, дӯстони азизи ман. Печонданаш на он қадар мушкил аст. Ҳамин хел тунук карда фарша мемонем, аз ду тарафаш қат мекунем, ҳамин хел мепечонем. Бо шакли дароза печонда гирифтан мегирем. Ин ҳамин намуд. Осонакай печонданаш. Вақти ҳамин печонданда фаромӯш кардам ки видеоро гирён кунам. Тез печондам. Ин ҳамин намуд мешава. Хай фаршам хай бисёр мемонад. Бо расшот мегирем, ба чаштон мебинем ки маҳкам бишава. Хушрӯ печонда ки наҳӯй нашава, вақти кушода нашава. Вақти пухтан. Ин ҳаминҷода баъд кришкаша мепӯшонем. Вақте ки 10 минут зирбакаш меҷӯша, ба ами голубсиҳоро меандозем. 50 дақиқа дар алоби мобайн средне мемонем. Кришкаша мепӯшем, мепазад. Майда карда мепазад. 1-2 барги лаврови листам ҳамроҳ кунем дар ҳамон зирбакаш. Беҳад таъми болаззат мегирад. Ина дар 50 дақиқа пух хӯроки беҳад болаззат бо иштиёи таом. Ҳозир мебурам нишон медиҳам ки даруни фарш чӣ хел пухтагӣ аст. Даруни голубси чӣ хел фаршаш пухтагӣ хушрӯ омадагӣ, мулоима ки сочне. дӯстони азизи ман, ба ҳамин навора ба охир мерасонам. Сарбаланду хонаобод бошед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад то наворҳои оянда.